намояндагони коллеҷи миллии судяҳои ҷумҳурии мардумии чин бо роҳбарии Фао Шибинг, профессор Ванг Ли ва кормандони коллеҷи мазкур Ванг Сяофан, Лиу Чанг, Дуан Сенҷу, инчунин муовини раиси суди олии ҷумҳурии Тоҷикистон Раҳмонзода Саидалӣ ба шаҳри Турсунзода сафари корӣ анҷом доданд. меҳмононро дар назди корхонаи воҳиди давлатии ширкати алюминии тоҷик, роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода, намояндагони суди шаҳр ва санъаткорони шӯъбаи фарҳанг истиқбол гирифтанд. Тоҷикистон оби хокам, оби хоки поки туст. ту маро ҳам ҷои ҷон, ҳам ҷои дил, ҳам ҷои чашм. ман қадам тун мениҳам, дар зейри поям хоки туст. хоки покатро таъннум мекунам болои чашм.尊敬的各位领导，你们好，你们好，你们好。欢迎你们来到我们美丽的国家，希望你们能爱上我们美丽的高山直播塔吉克斯坦。欢迎，欢迎，欢迎。баъд аз пазироии самимона меҳмонон ба осорхонаи корхонаи воҳиди давлатии ширкати алюминии тоҷик ташриф оварда бо таърих ва дастовардҳои рӯзафзуни корхонаи мазкур аз наздик шинос шуданд. бояд гуфт ки таърихи пурғановати ин коргоҳи азим тамоми меҳмононе ки ба шаҳри Турсунзода ворид мешаванд водор месозад ки аз ин осорхона боздид ба амал оранд. сипас меҳмонони олиқадр ба китоби ёддоштҳои осорхона соя даст гузоштанд. сафари кории намояндагони коллеҷи миллии судяҳои ҷумҳурии мардумии чин бо дидан намудан аз мақомоти суди шаҳри Турсунзода идома ёфт. зимни боздид меҳмонон бо фаъолияти кормандони мақомоти суд шиносоӣ пайдо намуданд ва баҳри баланд бардоштани фаъолияти эшон маслиҳатҳои муфид доданд. мақсад аз анҷом додани сафари корӣ ба шаҳри Турсунзода ин табодули таҷрибаи корӣ якдигар мебошад ва дар фарҷом дар назди бинои мақомоти суди шаҳр меҳмонон дар якҷоягӣ бо намояндагони мақомоти маҳаллӣ акси хотиравӣ гирифтанд.